ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардорои азиз, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша. Як хабари хуша гуфтам барои шумо бирасонам. иншааллоҳу раҳмон умедворам ки хушҳол мешавед. Бародарои азиз, хабар оиди сафари умраҳ. хеле ки шумо медонистед, баъд аз ҳаҷҷи фарзӣ якм сафарҳои умра 1 август парвозо муайян шуда буданд, бигем барои шаҳрвандои Тоҷикистон. алҳамдулиллоҳ ки ба мо хабар расондан, яъне ки на танҳо 1 август, балки ай ҳами 21 июлам метавонем гуфтан шаҳрвандои Тоҷикистонро қабул кунен. яъне ки бигем 16 рӯз дига боқӣ мондааст. алҳамдулиллоҳ барои якм сафари умра и барнома дар 21 июл мешава парвозаш аз шаҳри Москва, аэропорти Домодедово муайян шудагиай парвозо. барномаи 18 рӯза, ҳай бародарои азиз, ҳамагӣ нархаш $1450 барои шаҳрвандое ки загранпаспорти российский доранд. барои шаҳрвандое ки загранпаспорти тоҷикӣ доранд $1550. ва хеле ки дар видеои пешинамон гуфта будем, 8 август яке рейсомон ба роҳбаладии якай қорӣ мешава, яъне якай қори Салоҳ. ҳамин барнома да бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ ҷоҳои холӣ камтар мондагиянд. нафарҳое ки мехостем қати якай қорӣ бирен, ҳаракат кунен ки ҷоҳо камтар мондагиянд. баъд нашавад ки бигӯем ки сафара муайян кардем, моро хабар накардем. мо ғайр аз ин барномаҳо дорем, барномаҳои 10 рӯза, барномаҳои 20 рӯза, ҳар ҳафта зиёда аз 7 рейс, зиёда аз 8 рейс дорем. бародарои азиз, барои маълумоти муфассалтар, маълумоти бештар дар рақамҳои рӯи экранмон WhatsApp дорем. дар WhatsApp-ҳомон муроҷиат кунед. ҳамаша мефаҳмонедтон. бародарои азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.